کو هرتون یک جا بسیم صورت میگیرم так бача саломат бош бародар мо аз канали самбои тв екатеринбургем аз екатеринбург самбои тв екатеринбург ютуб ман номи канал ман мо омадем ба навор гирем то ки мардум бубинанд ки дар қалъа чунин магазинҳои зебо аст ки либосҳои миллӣ асбобҳои миллӣ аст ба мухотир бубинед ки масалан дар ин ҷо барои сайёҳон барои худи нафароне ки сайёҳони дохилу хориҷӣ тамоми шароит муҳайё карда шудааст аз он ҷумла худи инфрасохтори зарурӣ ҳадди ақал ба дараҷаи қаноатмандкунанда муҳайё карда шудааст то ин ки фароғаткунандаҳо биёянд дар ин ҷо фароғати худашонро ба қадри имкон ба роҳ монанд ва мо дидем ки хеле дигаргунӣ дар ин самт мисол ба назар мерасад аз он ҷумла ҳунарҳои мардумӣ ки ин барои масалан боз ҳам хубтар аз сар гузарондани масалан ва ҷалби сайёҳон ин кӯмак мусоидат карда метавонад тамоми ашёҳои рӯзгор ва он ҳунари дасти тоҷикон ки мисол бо заҳмати даст ки хеле мисол бо заҳмати зиёдро талаб мекунад дар ин ҷо дидан мумкин аст масалан як тоқи зардузие ки дар ин ҷо бибинед ки бо ҳунари дасти тоҷикон омода карда шудааст ҳар майнаи сари бисёр қавиро талаб мекунад ки шишта ҳар як дарзиро дуза ино бар ҳамин сабаб мисол мо фахр мекунем ки ҳамин гуна мисол ҳунарҳои мардумӣ дар ин ҷо ба намоиш гузошта шудааст. ташаккури зиёд ба иди ғалаба шуморо табрик мегӯям бигзор ҳамавақт сарбаланд бошед худатон муаррифӣ мекардед бахшед саломат бош бародар саломат бошед хуш омадед